салом бинандагони хабартиҷӣ, ман умедворам шумо ҳамагӣ тансиҳату саломат ҳастед. Ва имрӯз чӣ хел ки ҳар дафъа мо як хабари хушхабар дорем, ки ба муҳоҷирони мо ва на ҳама муҳоҷирони тоҷик, балки тамоми муҳоҷирони СНГ ва ҳамагӣ мо метавонем Путин барои мо ғамхорӣ карда истодааст ва чӣ хеле ки ки медонад ё намедонад, агрегатсии барои мигрантҳо бировардан як қонуне, ки мигрантҳо метавонанд аз 15 сентябр то 15 декабр продлит кардан. Инҷо мигрантҳо метавонанд бо сабаби набудани документ ё будани документ ягон фарқе надорад ва шумо метавонед рафта документҳоятонро дар худи ФМС заявление менависед. Дар он ҷо ба шумо квитансия медиҳанд ва бачаҳое ки паспорт, то есть регистратсия доранд надоранд, ё ин ки патент надоранд, ё ин ки документҳояшон гум шудагӣ, шумо метавонед равед аз сари нав ба шумо мигратсионка медиҳад ФМС. Агар ФМС дар шумо ягон хел отказ кард, шумо метавонед ба номерое ки ман дар таги описание мемонам, дар ҳамон номерҳо занг мезанед ва кори шуморо ҳамон чӣ вақт ҳал мешавад ва ин коргари ФМС-ро санҷиш мекунанд ҳамон рӯз ва корҳои шумо бояд ва ё документи шуморо аз сари нав карда диҳанд. Вале як чизи дигар аст, ки шумо бояд штраф супоред аз 5000 то 7000, барое ки шумо гаштед дар территорияи Российской Федератсия без ягон документ, срокатон буд шудагӣ буд ва чӣ хеле ки бошад набошад, шумо документҳои нав мекунед. Баъд дӯстони азиз, шуд билетҳои самолёт шумо метавонед ҳоло нахаред билет, камтар тоқат кунед, ҳамаш хуб мешавад ва то моҳи январ, аз январ соли оянда роҳҳо ва самолёт ҳамаш кушода мешавад. Шумо ягон хел хавотир набошед ва кор карда гардед, пула кор кунед ва роҳӣ кунед ба оилаатон. Ва чӣ саволе ки доред дар комментария ҳатман нависед. Ман номерҳоро мемонам дар таги описание.